шом бахар кадбонвони азиз, ин шом тарзи таҳияи як кулчақанди хеле хушмаззаро пешниҳод мекунам, ки бо як пиёла чой хӯрданаш ҳаловати дигар дорад ва метавонед онро ҳам дар дастархони идона дар рӯзҳои ҷашнҳо гузоред, ки хеле хушмазза аст. умедворам писандатон меояд. ташаккури зиёд. тарзи таҳияи хамир: 100 грамм равғани маскал, 1 зарди тухм, 4-5 қошуқ шакар, 100 грамм равғани растанӣ, намак дар нӯки ангушт ва 1 қуттии сметана 200 грамм. ба он ним қошуқча сода меандозем ва хуб омехта карда онро ба маска илова мекунем ва баъдан ҳамаро хуб омехта карда 2 коса орд илова мекунем. агар зарур бошад боз ним косаи дигар илова кунед. яъне хамир бояд хамири мулоим бошад. хамирро ба 3 завола тақсим карда рӯяшро мепӯшонем, мегузорем ки 20 дақиқа дам гирад. 1 дона сафедии тухм ки аз хамир боқӣ монда буд, онро бо ҳамзани барқи лад мезанем ва ба он 5-7 қошуқ пудрашакарӣ илова мекунем. агар ширинтар хоҳед метавонед бештар иловат кунед ва ба он кокос илова мекунем. метавонед ба ҷои он чормағз ё ки мавис ҳам илова кунед. баъди аз тафдон баровардани кулчақандҳо онҳоро гузоред ки хунук шаванд ва баъдан ба таври дилхоҳ оро диҳед. ман аз шоколад истифода кардам. як бастаи шоколадро об кардам. шумо метавонед вобаста ба хоҳишатон аз ширқиёми ҷӯшида яъне варёна сгӯшёнка истифода кунед. инҷо ягон маҳдудият нест, ҳар чӣ ки ба худатон писанд аст ва гузоред ним соат дар яхчол бимонанд ва баъдан истеъмол кунед. хуб омода шудаанд нӯшиҷон. умедворам ки писандатон омад. ташаккури зиёд.